вай, бардарои ман, марҳамат, бо диққат тамошо кунед. Мошини ки бисёр ҳамирӯза мепурсед. Kia K5 бардаро варианти гибрид. Бале, варианти гибриди. Мотораш бардаро 2.0 мешавад, 2.4 америкаш мешавад, кореяш мешавад, 2.0 мешавад. Бардаро беҳтарин мотор аст. Срочни фурӯхта мешавад, вагон нигаштагӣ нест, умуман расамошка утилизатсия дорад тамом мошинча бардаро. Соли мошин 2014 аст, дар шаҳри Истаравшан аст бардаро. Метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. Беҳад мошинча тоза хушбак аст. Ишқале ки дар навор дида истодаи бардаро ман. Сафед трёхкомпонент мешавад светашна. Нав мотораш гирем шуд. Гибридош мегӯяд 100% гарантияш кардак. Ана расходаш 5 литр, 6 литр расход дорад. Иска балонтош ам ана. Масхай дорум, стопкош сетад ёбмас. Яки вариантоне мешичи хушбак аст. Барои духтарако апашкан варианти беҳтарин аст. Ҳолати салон задния багрифон доштааст. Салонаш хушрак аст, кожи салон, кожаша бинечки пачка, даридагӣ, кандагӣ надорад. Пробегашам кам, без ключевой доступ, сиденье, лифт надорад, нигоҳ даже кареба ҳай кадаган нест мешина. Дидед чӣ хушрак аст. Акустикаш медонед чӣ аст? Акустикаш JBL аст. Сиденье лифт памяти сиден дорад, кожни рул, мультирул, обогрев руля ҳам дорад бардаро. 113,000 километр родной пробегаш. Ягон дона ошибка надорад бардаро. Боши дорад монитор, задний камера, старт-стоп, обогрев сидений, вентиляция сидений дорад бардаро, двухзонный климат, кондиционерош ях. Хулос бардарҷонои ман мошинча ба тамоми санъаташ хаст. Чхел аст, аз хайр дорам. Срочно фурӯхта мешавад, биёед аз номи канали мо гап занед. Чхел аст бардарҷонои ман, марҳамат, фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бо эҳтиром, Автодор Байтаҷи. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Ид муборак бошад. О, ана, вай, бародарҷонои ман, шумо тамошо кунед ана хушругия. Mercedes-Benz E-класс 211 кузов. Нигоҳ кунед бародарҷонои ман, ба зебак аст. Ана AMG пакет соли 2009 будаст бардаро, вагон ба ҷо қадам мондагиҳо шондаст бардаро. Ин мошин хеле пеш даромадагӣ дасту. Мегӯям ки акоҷо ина нав тайёр кардем, тайёр карда бировардем. Лекин мошин гаштагӣ не, умуман савол ҷавоб баша гаштагӣ не мошин тезона. Аз хуҷанд ин мошина овардам бардаро Сараашанба, баъд мошин душанбе меравад бардаро. Метавонед душанбе ба мошина тамошо кунед. Ҳолаташ идеални, ҳуҷҷатҳои солума мегузарондам медодиам бардаро, ҳуҷҷатҳош на солума, утилизатсия растамошка ма чӣ дорад. Ҳолаташ беҳтарин, мотор севнима. Қаду қомати мошина ниёз нет, 130,000 сомон нақд фиристодагидам. Барои шумо бардаро срочна 125,000 сомон. Марҳамат кани абур тамошо кунед ки арзанда аст ё не, баъд фикротона дар комментария нависед. Дискачошам бардаро AMG раздаширок аст. Опорни дискош пешош перфорация дорад, ахибош не нигоҳ кунед бардаро. Чӣ беҳтарин ҳолат ба мошина ҳамҷа ҳай кардам, бо вақте як намуд меракти. Маълум аст захлаш мошини вагон. Авангард аст, комплектацияш бардаро на шишош кабутча мешавад. Ҳолати салона бинед. Кожаша ябор бинед бардаро. Яку ба телефон намедонам хеле ба шумо метобад ё не, неки бардаро беҳад мошин тоза аст. Беҳади фарқ. Барои ҳамин биёед ябор аз наздик датор тамошо кунед. Нигоҳ кунед, тозагиша бинед чӣ. Бай аст. Акустика харман хароб, сидени лифт памяти сиден. Винкод занед бинед, Америка аст мошин. Салончоша нигоҳ кунед чӣ хушбак аст. Тозагиша бинед бардаро, кондиционерчош ях. Обогрев сидени. Рулошка бинед чӣ рулчои хушру, липистокчош ҳам аст, рулошка фигурни аст албатта. 170,000 мил пробег доштааст, ошибка умуман надорад бардаро. Марҳамат кунед, бахайр дорад бошед, срочни фурӯхта мешавад. Хеле аз бардарои ман марҳамат, арзон аст ё не, фикротон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Боз мошинаҳои арзон дастрас метавонед аз канали дӯст доштаатон Автодор Байтаҷи пайдо кунед. Бай. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Бардаро мувофиқи талаб. Бисёр бардаро Opel Astra G пурсида истода будед, ана барои шумо ёфтем. Opelча хушрак. Opel Astra G бардаро соли 2006 полский вариант. Мотораги 4 twin port мешавад. Ҳолаташ хушрак, ҳуҷҷатош солома, утилизатсия ҳам доштааст. Кондиционерош 100% кор мекунад бардаро, ягон камбудӣ надоштааст. Мошин бардарои ман шумка дорад, шумализатсия кардаги фиристодан. Нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Нархи 65,000 сомон фиристодаги будам. Муфтем 65 не арзонтар моед, нарха нигоҳ кунед чанд пул барозӣ кардем. Срочни охирин нарх бардарҷоно 59,000 сомон. Мошин дар шаҳри Истаравшан аст бардаро. Марҳамат, метавонед биёед аз наздик тамошо кунед, бинед, махлуқ кунед, савдо кунед. Сеташ металлик, 4 диска балонош дар ҳолати хуб, балонои Мишлен даст бардаро. Аблисовкачоша бинед, аблисовкаша аблисовкаи хушракзадаган, фаршош фарои Enjoy. Ана балоношнам балонои Мишлен даст бардаро. Кузовош тоза хушрак аст. Мошинча ҳолаташ беҳтарин бардаро. Экономичный кам расход бардаро, мотори 1.4 twin port гуфтем. Баъд бардаро гази Евро 4 ҳам доштааст. Марҳамат кунед, махсус шуд мошинча Русия. 59,000 срочни бардаро. биёед аз наздик бинед кунед чӣ гап аст. Ана ҳолати салон дарошу вазнияк аст. Полни шумка кардаги мебарем. Ҳолати салонош хушбак аст.
салонош ҳолаташ беҳтарин. боз чӣ дорад? 2.5 электропакет мешавад. кондитсионер гуфтем дорад кор мекунад. пробегаш 245,000 километр гаштагӣ аст. пробегаш ҳолати салонош хушроак аст бардор. марҳамат гази еврочорам дорад гуфтем. бай аст мошинча мешина. мошин заводиёни моторошам хушрук ҳол карда истодааст. чӣ хел аст бардар ҷаном? марҳамат. фикротум ҳатман нестед лайка фаромӯш кунед. 59,000 сомон арзанда аст яъне. дайсаки зиёд баҳматон бардар ҷаном. ба канали мо обуна шавед то аз мошинои навбатиамон бехабар навед. Астатин байтеҷе. ана бардарҷонои ман тамошо кунед. дӯстдорони Opel. ана Opel-че бардаро соли 2014 аст. бале, Opel Astra J мешавад. кузуфи универсал. соли 2014 вагон. расамошка дорад, утилизатсия дорад тамом. экономични мотори 1.4 twin port кати. хайрдоро бошад, марҳамат. срочни фрухта бошад. як ҳафта пеш мошини даромдагӣ аст. на панавас, на номерои европейски кати. ҳаст хайрдоро бардаро срочни. нарх 110,000 сомон, боз албатта камтар муомила дорад, бисёр не. хайрдоро бошад, марҳамат. сети металлик бардаро. ана родной краска гуфта истодан хато накунем. агар ҳама ҷош идеални. дискачош балонош на панавас, на дискашер бардаро. универсал аст. караван. не ки бардаро хе кузуфаш хушро омада. як хел каравану дарози безе мешад ки. бардаро хе халтаки хушроак аст ки. аз хайрдоро бардаро салон олди тамошо мекунем. марҳамат, на Opel-чои нав аст. нарх 110,000 гуфта истодем. 2003-2004 каравана қариб бози 90-100 гуфта истодем. ана ин бардаро беҳтар нест хеле. на панав кожни салон дизайн бинед чӣ хел полкачош ҳам аст наинҷа. кожош дар ҳолати хуб. кожни салон байнаш латта мешавад бардаро. дидед 4 ойна электро албатта. боз чӣ дорам бардаро. хуб, пробегаш 200,000 километр гаштагӣ аст. кожни рул, мультирул, круиз контрол, монитор, задни камераам дошта бошад ё не ба фикрам. коробка бардарои ман механика 6 тага 6 скоростая. обогрев руля доштааст, обогрев сидений, климат контрол, ҳамон авлотош ҳаст бардаро. марҳамат кунед. срочни фрухташ. электронный ручник доштааст. подстаканникаш. чӣ хел аст бардаро? марҳамат. бай аст. рулошам гуфтем гарм мекунад. кане багажоша нишон метем бардаро нигоҳ кунед. багажошам кушода ки хушроак аст. дидед? марҳамат кунед. мошин дар шаҳри Исаравшан аст бардаро. метавонед биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед, савдо кунед, муомила кунед, гиред. срочна. чӣ хел аст бардаро? арзанда аст яъне. фикротон нестед лайка фаромӯш накунед. бо канали автодубай беҷӣ бошед. бай аст мошинча. бай бардарҷонои ман духтаракҳо пашко марҳамат тамошо кунед. барои шумо майдак хушрӯак сабсафедак Volkswagen Golf бардаро. ана ин голфчаи мо соли 2013 аст бардаро. 99,000-95,000 сомон гуфтааст. срочна барои шумо бардаро 85,000 сомон нарх мондем. Корея аст мошин, мотори 2.0 дизели. расходаш мегӯянд 6.9 литр. бисёр экономичный аст мошин. ҳолаташ беҳтарин. танировкаи ҷадошро гуфтем то охири сол бардаро. 85,000 сомон срочни, боз ягон майда муомила дорад. метавонед биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гирид бардаро. мошин дар шаҳри Исаравшан қарор дорад. нетега кияи гибрид ҳам дорем бардаро ва ҳамазир мемонем. ҳолати ҳар душам беҳтарин ҳолат бардаро. нигоҳ кунед, на чӣ тозак аст. киячам ана ина голфчам неки спортивна мошин, спортивни мошинчаи зур аст. камрасходак, дизел, ҳуҷҷатош ҳамаш аст. 85,000 сомон, боз ягон майда муомила дорад. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред. ҳолати салонаш бинед чӣ хушроак. салони сиёҳ, 4 ойна электропакет, задни дусилектор дорад. ана сидениш ручной аст бардаро. ина винкоди Корея 2013 винкоди Корея нафалиша. марҳамат, ябо салома бешини. комфорт ничего басаки. салон чё шаб ничего на пачка басаки. ана акта монитор надорам, магнитофон заводской худаш бешад, магнитофон чё доштааст. коробка автомат бардам, D+ мегӯем, вон спорт режимам дорад. хуб, пробег чанд бошад мошинча. 198,000, ана 198,000 километр пробег доштааст бардаро. чӣ хел аст ин аст хайрдоро срочни фрухта бошад. бай аст мошинча. хайрдоро марҳамат кунед, нархи беҳтарин мошинчаи беҳтарин аст. чӣ хел аст бардаро? марҳамат кунед. фикротон нестед лайка фаромӯш накунед. ҳолати мошин чӣ хеле ки дисодем. бай зеб аст бардаро. марҳамат кунед. инҷа мағозаи либосҳои Раймонс аст бардаро. либосҳои хушрӯ дорам. метавонед биёед аз ин мағоза аз он канали мо гап занед, ягон либос гиред, нархи дастрас кардед бардаро. дар шаҳри Исаравшан аст. чӣ хел аст? ман хуш дошта видео яъне кия тамошо кунед. интизор шуд видео ки сиёка мекунем. бардарои ман ассалому алайкум. рӯзатон хуш бошад бардарҷонои ман. идатон муборак бошад. анаҷо коимоду дорем аз худи хуҷанд Исаравшан бардаро БМВчо вардан ки акоҷон ҳамна реклама кунем гуфта БМВчо бардаро ҳолаташ беҳтарин аст. аввезчои мкати бардарҷонои ман. солаш 2000
бардарои мо бали 2010 рестайлинг мотор 2.0 дизель мошин бардаро Корея ҳуҷҷатош то охири сол ҳолаташ на бай аст бардарҷуно нархша бардаро 88000 сом срочник фтей садагидан фтей камтар дигар арзонтар монем ки мошин савдо баравад барои ҳамин бардаро розӣ кардем 85000 сом ба нархи беҳтарин бардаро ягон майда кор надорад мошина фтей садагидан якоҷо гарантияш кади любой хе проверка мошинча тайёр даст аз хердоро дискачош ам хушрак бало мошина бардаро дискачош сиёҳ даст Дучкош, неба кабинкачош ҳамаш накладкаи карбон дорад бардаро мена соли чехкашам бинед аз хердоро расходаш бисёр кам 6 литр 6.5 литр расход мекунад барое ки дизел худатон медонед дизелҳо беҳад кам расходак мешаванд бардаро марҳамат салонзи тамошо мекунед ками балонаш мекунад панел будааст ҳолати салон кожни салон тозагӣ шабинед салонро бардаро нигоҳ кунед худатон ябор мошинча бардаро бетариф худаш беҳад тозак аст ҳуҷҷат ба ягон таъриф кардан надорад бардаро барои ҳамин варианти беҳтарин шанса аз даст надиҳед 85000 идеални нарх аст 2010 гуфтем бали 2010 набаридарашам ана чӣ дорад дига мо мониторчи андроид зидаги бидена яхираш бемонитор мебиёд бардаро ин 90 яхираш монитор кати мебиёд ин акани додари мо монитори андроид зидаги бидем обогрев сидени дорад я бор заведид мекунем бардаро ана моторчаша бинед бардаро чётко заведид мешавад мебели салон мебелаша бечи хушбах аст пробегаш 240000 километр гаштагид аст та лампочкаш аст чиаш ин чипка додагӣ аст ин фараш бардам ба хайр аст чекаш ягон чи гирёв нест баъд ручник аст ана кондитсионерош бардаро беҳад хушрӯ кор мекунад ях бекунад кондитсионерош бардаро марҳамат кунед бардарои ки мехоҳед на бмч соҳиб шавед биёед мошин дар шаҳри худ ҷамъ мешавад биёед аз наздик тамошо кунед бо савдо кунед арзон кунед махлуқ кунед гиред бардаро чӣ хел аст бардарҷонои ман бай аст арзанда аст фикратон лайка фаромӯш накунед бо канали Авто Дубай теҷӣ бошед дар канал бардаро аксия рафта истодааст ба муносибати иди қурбон 3 рӯз бардаро имрӯз якум рӯз буд 3 рӯз бардаро нархи реклама танҳо сурат 50% бардаро марҳамат касе ки реклама карда мебошад танҳо сурат рӯй карда тонед агар метавонед бардарҷонои ман ба рақамҳои мо ки WhatsApp Viber монда гирем история монда гирем ба ҳо рақамҳо равон кунед бай асоди бор ҳай мекунем мошина бай ассалому алайкум бардарҷонои ман марҳамат BMW F10 комплектатсияи лакшери нархҳои идона мошин дар шаҳри Истаравшан аст бардарҷонои ман харидоро марҳамат соли 2015 мотори майда кити бардаро мотори GC мегӯянд ки мотори B47 мешавад ҳолати мошинча беҳтарин ҳолат ва бе ягон камбудӣ фарои оригинал заводской адаптивни лед мешавад хай медонед комплектатсияи лакшери дароҷдавочи дискош фарқ мекунад бамперош фарқ мекунад хулас бардаро ҳолаташ идеални 180000 сом нарх фрестодаги худа шумо 200000 сом зиёд як сол пеш гирифтаги ҳозир бошад бардаро нархи идона гуфта нарха нигоҳ кунед чанд пул розӣ кардам 169000 сом беҳтарин нархи бардаро харидоро бошад марҳамат бе ягон камбуди қатъи устодтон биёед проверка кунед махлуқ кунед гиред бардаро ман барои подписчикои Авто Дубай теҷа ҳастем дискачош хушрак аст бардаро балонош дар ҳолати хуб мушнафисем дар шаҳри Истаравшан аст бардаро метавонед биёед аз наздик тамошо кунед вақти бошам нигоҳ кунед чӣ хушрак аст бамперои лакшери бардаро нахел меша харом дорад боз медонед чӣ бардаро ин 4VD не 2VD аст ин 2VD камрасходак мешавад бар худатон медонед ин ҳолаташ беҳтарин хушрак 31 бардаро пробегашам бояд кам бошад озӣ мебинем кондитсионерош ягон камбудӣ надорад мегӯям тонировка ҳуҷҷатош то охири сол даст бардаро то охири моҳи ноябр хулас ки то ноябр да 4 дар давочик 4 дар бескири чой доступ дорад бардаро давочикош ҳамаш 100% кор мекунад салони сиёҳ бардаро салончош чӯ задния багрет ҳам дорад салонош тоза аст бардаро дидед мебелои лакшери нахел мешавад тоза оригинал лакшери аст бардаро лакшери ана боз чӣ дорад сиденили сиден акустика харман кардум рулаш бардаро аз иштаги рули лакшери хел намешавад рули эмштаги аст 2015 байдарашам ана 4 режим вождения даст бардаро не спорт плюс режим штокош хеле лед мешавад медонед бардаро эко дидед чӣ хушрак чӣ дорад проекция дорад кондитсионерош гуфтем мех обогрев сиден дуҳзони климат контрол салонош тоза хушрак аст люкам дорад рулчош бардаро рулои хушрак аст рулош мегӯянд ки аз Корея намехел рули м кати омадаги аст салон ба фикрам рули оригинал аст бардарҷонона обогревшо ход бояд кунад хулас бардаро ҳолати мошинча хушрак аст махфуз шуд пробегаш гуфтем 180000 километр гаштаги аст пробегаш бардаро бай аст чӣ хел аст бардарҷонои ман марҳамат фикротон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошинаи арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром Авто Дубай теҷа бай ман ассалому алайкум марҳамат мувофиқи талаб бозиятаи дигар Opel Vectra B бечкачайна дутти аст хайр доро нархи беҳтарин кати
این ماشین بردار از خود خوجند آوردن برای رکلام کردن. از ما در شهر ایسرافشان هستیم. میتونید بردار در شهر ایسرافشان با ممکن یک ساعت پس خوب خوجند باشن. میتونید خوجند با ماشین چه تماشا کنید. ولادش بهترین از نمرچوش بالارکا 33 است. نرخش باردارو 48000 سوم گفته استفاده کردن. برای شما سروچته 42000 سوم مونده. بسیار بچکی خوب است. بیاید از نزدیک تماشا کنید. باز البته یگان مایده باید که سودا شود باردارو. حجتش تو آخری سال است باردار جان. утилизация هم دارد. نرخش بهترین 42000 مونده استفاده. نرخش خوش باردارو. 4 دیسک بالونش هم در حالت خوب است. انا حجتش گفتیم تو آخری سال سالش 1999 ابیومی رستایلینگ است باردارو. هست خیر دارم مرحمت کنید. انا کوزوفوش باردار جان من اشکال که دستادیم توزاک است. ماشین برای بالونش سیو کارگی نیست. میگم بالونش من خانم است. باشه ببین. اشکال از باردارو هست خیر دارم 42000 سوم. مرحمت در شهر خوجند. اوپل رکترا به حالت سوامش نه سوامشون توزاک شده بس فقط میگن که کار میره میبینم که تاکسی گشتگی نیستیم هم معلوم است خودش که ماشین توزاک است кондиционераш не ки фреон заправка кардан лозим даст чӣ дорад климат контрол дорад тарпедачош не салонош хушрӯй не тарпедаш пробегаш ҳозир мебинем гази евро 4 доштааст бардаро пробегаш 270000 километр гаштаги аст чӣ хел аст бардарои ман марҳамат на бай аст арзон башеде фикратон ҳатман нестед лайка фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бо эҳтиром авто дубай теҷа ташаккури зиёд обзорое ки мо мемонем RX ёки Toyota хеле медонем бардор редки мешава барои чӣ барои ки чӣ ами Lexus боша чӣ Toyota боша нархошон ҳам бисёр фарқ мекунад баъзи боркашон бардору дигар хеле бад корейскиша ҳам кадом акое ки мошина сарфаҳм мераванд медонанд ки корейскиш хеле аст тамошо кунем бардор илтимос бародарое ки мегӯянд ки ҳамин нарх дар тоҷикистон рехтаги ҳамин нарх бисёр аст ҳамуро бигирем муро ғам натем барое ки мошино сборкои як бор дигар мегӯям корейскиш дигар хеле тамошо мекунем ранги сиёҳ 450 2017 сол гибрид туманшколе диски оптикош ҳаста ина дискачош резинош да гап нест без ключевой 4 та пешта пеш датчик сырпик зон ҳамаш ҳаста бародару тамошо кунем дар кӯши сухан кунем бардорое ки дар корея ҳам ҳастем мошинша наличи дар дас монад дар кӯтонши сухан кунем насиб худо хоҳад меем айпеш бо нишонтон медем багажа мебинем як бор багажаш лифт хати калид хати дута калид комплект шуда ҳаста бародару ина лифти багаж марҳамат тагиш чизе ҳаста дар ҳамин ҷош ҳаст баъд ин чизакшани дар ҳамин ҷо хеле мо мемонем да короче ҳамаш короче комплект хатиш 100% бе ягон проблема салони ахи ман мебинем салониш бародару салони багати айку тамошо кунед ҳамаш управлят мешаванд кнопка хати пушту пеш болош люк панорама хати не барои дар штуркош ҳамаш дар ҷош аст абагрифои ақибам дорад бародару се положение ҳар ду тараф марҳамат ин тарафша мебинем 4 электропакет панел сидени лифти сидени дар ҷош аст 2017 сол иншоалло раз тамошо мекунем тамошо кунем чӣ хеле гуфтем мошинча идеал нест аст яъне мултирул ду тарафа 172000 пробег қатӣ полный бигем комплектация авто чӣ дорад авто чӣ мегӯям подогрефи сиденнико охлаждение ай ҳар ди тарафаш бародару авто хати ҳам аст авторучник автоҳолд дигар ина мишкаш экранчаш калон автоклимат контрол ҳамаш қоидави дар ҷош дута калид гуфтем комплект ҳастай режимош се намуди режим хати сетаю дута нормални спорт экавда марҳамат кунем бародару кадомида дар кӯши сухан кунем ба нархи дастрас мемонем мошинча ягон ашпиан дорад идеални состояние мегирем иншоалло сабоиш мекунем рӯйтон мекунем алоқа кунем салом алейкум бринкӯз бурун мезани ранги сиёҳ пауни ҷазир мешавад Lexus бо бародарем мошини чи айку мошини хеле боиш меган раисиш меган мешини хита гаринс мекун саломат бошем алоқа кунем бародарам салом алейкум ин ау чишае ба қайёш 2 литра 3 литра X-Drive F-да марҳамат 2014 ранги тёмасини тамошо кунем бародару подробный информация нашо мошин кадомида дар кӯши нависем гап мезанем иншоалло мегзарем абзоршара мебинем марҳамат ледовски оптико туманшко дар ҷош дискоша ме ранги тағора ина шумо барои чӣ хели диска якум бор десем резинош бародару алиш намешава марҳамат кунем 4 та
безключевоиш. Тамошо кунем мошинча. Ҳолаташ беҳтарин бардор. Кузов ягон ягон кори страшни надорад. Мегире як бор полировка фотон мекунем. Марҳамат. 3 литраи дизели. Ира аҳамият наметем бардор. Дизелай X-Drive 4 та балон хай томметра. Биркаш сурат аст, биркаша тамошо кунем. Мошинча бардор. Лифти багаж, поча хати ҳам любой хел шуда мешава, маҳкам мешава. Марҳамат тарафша мегзарем мебинем. 4 та дар давочи хати. Пашта пеш. Ме партоиш хелиш короче мекаша мегираш. Марҳамат. Салон сиё, блэкбакси ақиб люкш дарҷош ҳаст. Ина вазифаи ақиб. Марҳамат. Бардор мошинча наличия калон дар кошид. Сухан кунем, ай даст натен иншоалло мегирем, буриш мекунем. Савдо кишид, баъд буриш мекунем. Хеле просто так намедам. Марҳамат ина. Лифти сидени, ламаёши сиденико бардор ручной айнаи поён мекашенаш. Барои дар ҳамаш тозаки хушро. Марҳамат кунем. Ира мегири як полировкаш мекунӣ, дига мехри мегарди шумо. Нархи дастрас камеонен, як бор нархҳоро нигоҳ кунед. Баъд гап занед бардор. 4 электропакет, панел сидени, лифти сидени 2014 сол растамошка мешава. 530 дерадиде дизели X-Drive. Марҳамат. рулои МК мешава. Ина чизакш дарҷош ҳаст, голограммаш. Пробегиш 270 буд баш. 270 қати. Ин мошина дизелро медонем бардор ки пробеги 270 чи нест. Чанд қайгу ам қаме давада. 4 та режим Sport Plus қати Sport Comfort Eco Pro. Экранчаш ҳаст, дугзони климат контрол. Ина як та калитиш буда автоҳол, авторучник. Дига антизанзуш ҳамаш 100%. Автостоп шқати блэкбаксам дарҷош ҳаст. Мақсад любой чиз дорад мошинча. Лифти рул, панати рул, обогреви рул, лепистокок, круиз контролош ҳамаш қоидавӣ ҳаст. Тараш мотора як бор мебинем. Марҳамат кунед. Кадоми 3 литра мекофте, нархи дастрас ина. Бигиред мотор, коробка 100%. Гарантиш хати шумо мерава. Ягон айб надорад. Марҳамат кунед бардоро, ай дастатен нархҳоро бинен, исурсунтона тамошо кунед. Баъд алоқа кунед бардоро. Бардоро TikTok охири видео дафтем илтимос нархҳоро дар описания бинен. Комментари пири ҳамин чӣ шида яйда, нарх чанда, хеле. Ҳамаш аз бардоро описания дабинем. Салом бошед, ассалому алайкум. Рафтем.